рӯзи 25 ноябр президент эмомалӣ раҳмон дар як ҷаласа сарвазир қоҳир расулзода ва аъзои нави ҳукумати тоҷикистонро дар баробари дастгоҳи иҷроияи президент муаррифӣ намуд. расулзода собиқ раиси вилояти сухт бо як фармони президент рӯзи шанбе ба ҷои оқил оқилов ба мақоми нахуствазирӣ таъин гардид. инчунин ин ҷаласа муовини нахуствазир марҳабо ҷабборованро низ муаррифӣ кард. маълум нест ки оё бо ҳамин ташкили ҳукумати нави тоҷикистон анҷом меёбад ё на, вале тибқи иттилои ахир 30 ноябр нахустин ҷаласаи ҳукумати нав баргузор хоҳад шуд. тағйирот дар ҳукумати тоҷикистон ба интихоботи президентии кишвар марбут аст ки бо пирӯзии эмомалӣ раҳмон анҷом ёфт. пажӯҳише нишон медиҳад ки дар 90% хонаводаҳои тоҷикистон хушунат мушкили ҷиддӣ боқӣ мемонад. ин омор дар рӯзи аввали маъракаи 16 рӯзи мубориза бо хушунат нисбати занон пахш шуд. фаъолони ҳуқуқи башар хушунати хонаводагиро аз роиҷтарин намудҳои нақзи ҳуқуқи занон арзёбӣ мекунанд. аз назари фаъолон хушунати хонаводагӣ танҳо бо латукуби занҳову духтарҳо маҳдуд намешавад. албатта дар нисбати занон хушунат хеле зиёд аст. зиёдтар хушунати равонӣ зиёд аст. вақте ки мард меравад ба русия аз зану фарзанд ёд намекунад, магар ин хушунат нест? танҳо дар 6 моҳи аввали соли 2012 ба марказҳои буҳронии тоҷикистон беш аз 10,000 нафар муроҷиат карданд ки аксари онҳо занон буданд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар сайти интернетии радиои озодӣ. дар ноҳияи ҳисор бузургтарин бозори масолеҳи сохтмонӣ аз байн бурда шуд ва қарор аст ҷойи онро бозори нав бигирад. вале то замони сохта ба истифода дода шудани бозори нав даҳҳо соҳибкор ва фурӯшандаҳои бозори тахриб шуда ба хотири аз даст додани ҷойи корашон нороҳат ҳастанд. бовар меравад ки бозори сохтмони ноҳияи ҳисор маҳалли кору даромади на камтар аз 300 нафар будааст. 4000 сомонӣ рақами 78 пешнов мекунад, 4000 сомонӣ 1, 4000 сомонӣ 2 фурӯхта шуд. чунин буд музоядаи рақамҳои ба истилоҳ тилоӣ мошинҳои хусусӣ ки ахиран дар душанбе баргузор шуд. гаронтарин шумораи қайди давлатӣ 9000 бо маблағи 7600 сомонӣ ё наздик ба $1600 амрикоӣ фурӯхта шуд. дар музоядае ки аз ҷониби бозрасии автомобилӣ ташкил шуд, ин дафъа ба буҷаи давлат 1,700,000 сомонӣ фоида ворид шудааст. дар ин музояда тақрибан 100 нафар иштирок карданд. аломати дигаре ки бо арзиши 7000 сомонӣ фурӯхта шуд 70 будааст. бисёриҳо бовар доранд ки рақами фарқкунанда ва хотирмон эътибори соҳиби мошинро дар миёни ронандаҳои дигар боло мебарад. хабарҳои бештар дар сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам телефони ҳамроҳи шумо.